салому алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародарои азиз, нигаҳ кунед ки масъалаи серьёзне, хуб гӯш кунед бародарҷоно. ман ҳамин се масъалада гап мезанам, тамом мебурам мерам, барое ки ҳар яктаи шумода ҳамин масъалаҳо дар кора. ҳозир ман айни ҳол қарор дорам дар дамаде бародарҷоно метонем ки бе ягон мисуса лайк бимон, комментария бинависон ки кадом бародаре ки ҳамин ситуатсияда ғалтидагия чандин бор ҳамин масъалада шикоят шидагия бародарҷоно, ё ки вихиди якиш боша, ё ки даромади якиш, ё ки вихиди ду баромади даромад, ҳамин чизода бародарҷоно, яъне ки бародарое ки бедокументан, аслан мегирем бедокументан. ман видеои деюм дар худо хоҳад бароям бародарое ки бедокументан мегӯм ки ба куҷо бояд биёянд ҳамиҳо, ягон зараршон намераса, ягон чизшон намешава. ба чӣ хотир? Ба хотире ки ай баҳри ҳамин 300 рубл бигзарӣ. 300 рубл ҳаминҷа даст, ҳамин такси 300 рубл мета 1 соат вақт дора ки времяша бигзарона. ҳаминҷа моли ҳамаи масъалада гап мезанам. хоб мерем масъалаи серьёзнеш. нигаҳ кунем бародарҷоно, масъалае ки коми бедокументин вақте ки миёи медрой даромадан да ягон бачаҳои тоҷик мепурсанд ки документ дорӣ надорем. чандин та ҳамин хел боло шикоят шид, лично мада шикоят шид ки ака ҳамин хели бачаҳои хидмон вақте ки медорем мега куҷо мерай, куҷо намерай, ҳамин хели хати салому алейкум мекунем, 1 минута уже мефаҳмам ки мо документ дорем ё ки надорем, дар одам лесода мефурӯшанд. нигаҳ кунем бародарҷоно, ҳамин хел сағирои ҳароме ҳастанд ки ҳамин хел оқи падароша ҳеҷ гуна ки бародарҷон фақат як сурат бигир, ҳамин як сурат бигир, мара роиш кун, ман иншааллоҳ биизниллоҳ очаш таваллуди шиданаш пушаймонаш мекунем. ҳамин бародаро, ҳамин мусалмон бояд зирак бошад. ӯ бадбахто на мусалмонишон маълум на ягон чизшон, ягон инсону инсонгаришон маълум нест. барои ҳам қадар метонем ки дар мин масъала шумо ҳишор бошен. як суратша биги ман дарои ки по факту иншоаллоҳ ба ҳам рехто баъд далчи шумо бинед кадоми ҳамин ситуатсияда ғалтидагия бинависонед дар комментария, ҳамин дигар бародаро бибинанд, барое ки мада аллоҳ шоҳида беҳади бад шикоят шидагия ҳамин масъалада. хоб бародарое ки айни ҳол масъалаи бедокументи ва ба документи вроде ҳама нормалния, ягон надидестем ки проверка кунанд, ягон чиз кунанд, ягон гап неста. масъалаи деюм да бародарҷоно, кадоме ки дар Самара ё зан боша ё мард боша фарқаш нест. занҳо ва мардҳо кадоме ки мехоҳем ҷои кор номер мебуроя, масъалаи ҷои кора бе ягон самниватсия, бе ташвиш занг бизанед. алҳамдулиллоҳ ки бародари хидмона, бародаре ки бародари боваринокай ана корда мегира қабултон мекунам. баъд масъалаи жуковский ё ки гуфта будем ки рӯзи кори 3500 рӯзи кори гуфта будем ки 3500. кадом дад ки бародарои азиз иш интересна ҳай, иш дар Москва ҳай, метонем ки то есть дар Подмосква, Москва Подмосква дада не ки иш чиста ба документ бародаро номер мебурояд, номерша биёмад дар ин тараф монем ки чтобы ай иш фарқ кунем. номерша дар ин тараф мемонам. ана бародарои азиз метонем ки занг бизанем, айни ҳол як 15-20 одамаш дар корай. бародарои азиз, ман одамоеро ки тавсиятон метам, баъд ҳамин таъда менависонем то посредники, то итари, то утари. оз як армияна намедонем, як чеченс Доғистон, ягон тадигаш агар посредники кор куна медавен амура хеле ки ти наш брат мой, ти та гуфта айш мекунен, эҳтиромаш мекунен. ба худо қасам намедонем дига амура чӣ хел дастбардорӣ мекунен. агар вақте ки ман як тавсия битам, як бародари мо ба як ҷои кор таъмин кунад, шумо сараза ҳаромхӯра фалониёча ва беҳмадониёча дашно мағфират мекунед. аз аллоҳ битарсен, дашно мағфират накунед ки мегум то ки болото назди аллоҳ шикоят мекунем. барои шумо ҷуръати надорен, мардаки нестен ки яъне ки связа бурен. дар шумо мағфират накунед. ман дуо мекунем ки аллоҳ шуморо ҳидоятон кунад. беҳад фақат модар кортон модаре, ман намедонам ба худо қасам шуморо ки тарбия кардагиай, шуморо ки ба дунё овардагиай. аллоҳи меҳрибон нигаҳбонтон боша. бародаро хоҳиш мекунем навора паҳн кунен. айни ҳол аэропорт ҳама 100% ягон проверка ҳам нест, ягон чиз ҳам нест. худо нигаҳбонтон боша.